бародарои азиз, ана дами хонадони мо анами фарӯшӣ доим, анами лонаш ҳастай доим меяд, ами я лонаша мо кордор намешем, омадаам хеле анами фарзанд ба дунё овардан, амиҷада хай и паррандани бисёр ба одам дӯстай. Нигаҳ кунед, сучора дидем. Накози мо ки амиёра ба навор гирифтесем, ами барои ами паррандани барои ами фарзанд бисёр азизай. Нако чаш ами гирди муда чатр зада намедона ки чӣ кор кунем. Ами фарзандои анамои ҷошон хай кам тарак барои чӣ дуртаракай. Хай ба ҳар ҳол мо ам ба навор гирифта баҳри дӯстдоро вай сиёмка кардем. Марҳамат. Паррандаҳо.